ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Далер офисиал. Ирӯз 10 октябри соли 2023 якчанд мошинои беҳтарин баҳри шумо авзор кардем. Тамошо кунед. Мошиное ки шумо дар маъқул мешавад дар ҳамун соҳибашон занг занед рафта харидор кунед азиз. Хона ва замини квартира, техника, компания, аппарат, мошина дар шумо бошад. Барои фурӯшу реклама дар ҳамин имон WhatsApp мо равонаш кунед. Мо ҳаракат мекунем дар ҳамин YouTube канало. Мо нем бифурӯшем битем шумо дӯстони азиз. روی خاطر مهنت‌های ما همین نوار ارزنده یک لایک باشه لایکاتون بزنین با کانال подписаться کنین ماشین خر باشین اگر هر روز نوارای بهترین میکنیم در ما کامنتاری نویسین بعداً به شما از کدام مارکای ماشین تکنیکا اپاراتور لازم است ما ان شاء الله از روی کامنتاری نوار میکنیم اما ماشین خاص شما را پیشنهاد میکنیم برادر عزیز فقط لایک رو بزنین چند خر میتونین اعلان ما سر میکنین شما تماشا کنید якум мошини фурӯширо тамошо кунед дӯстон азиз. Toyota Corolla 1 қабул кардем дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Солаш 2006. Нархаш 75000 сомонӣ. WhatsApp дорад. Марҳамат кунед. муроҷиат кунед аз номи канали Далер офисиал Автотиво автомобил иншоалло шуморо дастгирӣ мекунам. скидка мекунам, мефурӯшам. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Corolla 1 солаш 2006 бензини холӣ қатъӣ мегарда. мотораш 1.6, коробкаш механик, ҳуҷҷати 1 сола нав. ҳолаташ бениҳоят хубай, балонош нав, хадавои 100%. алиш намешавад, фақат суми нақд дар корай. касе ки мехара ҳамин имо WhatsApp мода муроҷиат кунад. марҳамат кунед дӯстон азиз, занг занед бо худтон муомила кунед. дар рӯи экранатон ҳамин номерои ҳаста, ҳамин гум шудагай. бисёр илтимос карданд ки ҳамира бояд биёем дар роҳи Данғара. касе медонад занг занад, намедонистагиҳо лайкора мона. мошини дуюми фурӯшӣ дӯстон азиз, Opel Vectra B дар шаҳри Кӯлоб, солаш 1999. 36000 сомонӣ нархаш. рақамҳои WhatsApp имо дар рӯи экрани шумо. дути объёмни мега, мотораш 1.6 16 клапана нав. кадагай ду балонаш 100%, ду балони дигаш 80% дӯстон азиз. хадавои понни нав кардагай 100%. яъне рӯшкаш краска мега. ҳуҷҷатҳо тамом шудагай. бензини гази еврочор бо конкретни муомила дорад. дута электропакет. WhatsApp имо номро ҳама вақт кор мекунад. марҳамат занг занед. касоне ки Vectra B мехарен марҳамат кунед. рақамошон дар WhatsApp имо муроҷиат кунед. иншоалло бо ягон сум скидкатон мекунад аз номи канали мо гап занед шумо. солаш 99 дар шаҳри Кӯлоб. мегзарем ба сеюм эълони ирӯза. Opel Astra F ки шумо дар ҳамун комментария навистен. ҳамун нафарое ки ҳар рӯза менависен 5 6 полни навора Opel-ро гирен. мо ҳам ҳамин фикрҳои шуморо ба назар гирифтем. ҳамин навор қариб полни Opel дӯстон. Opel Astra F солаш 95. дар ёвон нархаш 30000 сомонӣ. 36 бензини газ, кузов хэтчбек, объём мотор 1.6. мошин хела гаштагай, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, документ дора, моторш соз, балонош ҳолати корӣ, ягон ҷои трешина яъне ки задагӣ пусидагӣ надора. чашкош вазъияташ соз бачаҳо азиз. марҳамат кунед бо худотон оиди мошин маълумоташа занг зана бигиред. чорум мошини фурӯшӣ, боз як дона Opel Vectra A. солаш 1991. рақамоша мондем 906 30 395 барои занг задан. Абдураҳмони Ҷомӣ ҳамун тарафо дар мошин. нархаш бошад 20000 сомонӣ. бензини газ қатъӣ мегарда, кузов седан, моторош 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон нав, мотор нав кадагӣ, документ 1 сола пирра дорад. марҳамат дидестен худотон сиделниёш чихелай тоза хушрой. ман фикр мекунам мошинаи қиматшо аст азиз. номерое ки дар рӯи экран дидестен ино гум шудагианд дӯстон азиз дар роҳи Шарифи Данғара. касоне ки медона занг зана ёрдамаш кунад бачаҳо азиз. касе ки намедона аз барои Аллоҳ ҳамин навора як имкон боша лайкотон намонем паҳн кунед. ҳамин ака бениҳоят хоҳиш карданд ки гум кардем, бояд биёвем, як моҳай мега мекувем, дастгирӣ кунед, иншоалло беҳтарин кор мешавад. мошини фурӯшии панҷум Opel Astra G
солиш 97. солиш 97 дар душанбе бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини холӣ, кузов хетчбек, ҳамин краскаш, объём двигателш 1.6, коробка передачи механика. мошин камтар дуд мекунад, барои ҳамин нашиёти дуд кардан нархш камтар арзон мегӯяд. бо муомила ҳам дора, ягон проблема дига надора. ҳуҷҷатҳо то ноябра ҳастай. танировкашам ҳастай. хоб 4 баллони пачка, люкам дорад. ҳамиқа маълумот бачо азиз. бо худотон занг мезанен, оиди ҳамин мошин маълумоти пурраша бигирен. агар мошинхари конкретни бошен, бародар азиз, зангшон занен, мошинхаро занг занен. нороҳат накунед касе ки намехарад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. опелро фақат шумо бачаҳоз тамошо кунед. опел вектра 3, солаш 2003. ҳамо территория ҷабор расулов мерен, мошина ҳаминҷа меёбен. солаш хоб 2003, нархш 36000 сомонӣ, 36 бензини газ, дар кузови седан, мотор 1.8. мошина автоматика, коробкаш автоматика. фақат ҳай мекунен, скорсора автоматни алиш мекунен. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ, дарун тоза, берун тоза, ҳама тарафа қонун қоида кардаган, чотка ибадай. ҳай кам тараг ҳамо краска талабан ба филм ҳастай, яда ҷош дар рӯи экрани шумо тофтестай трешина дора. модам бардор аз ҳамин мошинаро равон мекунан. рости гап ҳастай касоне ки маълумоташа пурра наметан. худотон бо занг занен, пирсен дӯстон азиз. Daewoo Nexi мошини навбатӣ, солаш 1996, дар бохтари Қороғантепе, нархш 20000 сомонӣ, 36 бензини газ, дар кузови седан, мотор 1.6, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ, мотор хадавои губковат, 1 сола ҳуҷҷат. мошин полни барои гаштан тайёр кардагиай, мегирӣ, ҳай мекунӣ, мегарди. ин ҳамиқа маълумот дӯстон азиз. нархш 20000 сомонӣ, краскаш сафед. бо занг занен худотон маълумотша бигирен. дар рӯи экранатон номерое ки ҳаст гум шудаги бачаҳо азиз, касоне ки медонен дар ҳамин рақамошон занг занен, намедонистагиҳо илтимос ҳамин навора паҳн кунен, ҳамин якара дастгирӣ кунен, аз барои аллоҳ гуфтан ки як хизмати моро бикунен. иншоалло ёфтем бо дар хизмати мардуми хидмат. мошини навбатӣ Daewoo Leganze, солаш 97, дар Исфара, нархш 16000 сомонӣ, 36 бензини газ, дар ҳолати хуби техникӣ, кузови седан, моторш 1.8, коробкаш механика. ҳолати мошин хулоса хуб аст, 100%. ҳуҷҷат дора, аккумулятори пачка аккум задагӣ мега, техосмотршам навай, дарунаш тоза, состояниш уқа бад нестай. 16000 мефурӯша мешавад. касе мехара, успет кана бигира. рақамош 926 301 094 барои муроҷиат ва гирифтани маълумоти муфассали мошини суръатӣ. агар шумо хона, мошин, замин, квартира, техника, аппарат компания доред, мо дар равон кунем, ҳамин рекламаш мекунем, фасон карда дар сета канал мемонем. бардор азиз, хулоса кори шуморо осон мекунем, мефурӯшем, метем. мошинбозори мода фақат подписатсия кунен, лайкотона фаромӯш накунед. Mercedes-Benz S-Class, солаш 95, дар ҳамин фархори хидмонай, подписчикои фархори занг занед, албатта харидорӣ кунед, шумо бо наздиктарен. мерседеси фасони хушрӯ, краскашам хидна маъқулай, дар кузови седан, мотор 1.8, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, состоянии мотор и коробка вагонай. хоб ҳама тарафа мошин тенҷи бадай, хадавои соз, аккумулятораш нав, 4 электропакет. хоб техосметрам ҳака ҳастай, бахшиш техосмотраш пӯчидагиай. хоб мотор, коробка, хадавои соз, объём моторш 1.8, коробкаш механика. ҳамиқа маълумот дӯстон азиз, худотон бо дидестен. мошин чоткай, тозак, хушрӯ, краскашам фасони хушрӯ. касе мехара, занг занед, рақамошам монде.
ҳастаи нафаре ки ваз 21099 хоҳиш кардем, солашам 99 ҳай. 99 короче. Дар деваштич, ғончи, 16, 17000 сомонӣ дӯстон азиз. Сушвош бензини газ, состояние соз, кузов седан, мотор 1.5, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамин навборои мо дӯстон азиз, шумо дар маъқул шид нашид, мошино арзон, қимат, мехоҳем дар мо комментария нависен. Опелора зиёдтар монем, камтар монем, Тойотора бисёр монем. хулоса фикротонам метавонед нависен, мо аз рӯи фикри шумо кор мекунем. агар ҳамин комментария фақат некси боша, мо навбори баъдина плани некси мегирем, ҳаракат мекунем. хулоса фикри шумо мешава амалӣ. нависем фақат 21099 успех бихарен. боқӣ дар амони худо то навборои баъдина. моро дастгир кардан фаромӯш накунед. ҳамун лайкотона фақат монем, баъдан хуш омаден. то навборои баъдина.